идомаи барнома ду навраси 15 ва 13 сола сокини шаҳри Бӯстон ғайриқонунӣ ба меҳмонхонаи муваққатан аз кормондаи Сомониён воқеъ дар кӯчаи Ҳувайдуллоеви шаҳри Бӯстон ворид гардида 12 адад оинаи нилгун, тюнер, камераҳои назоратӣ, обгаркунаки барқӣ ва дигар ашёҳоро шикаста ба соҳибмулк 80 000 сомонӣ зарари молӣ расониданд. ҳар ду навраси кажрафтор хонандаи мактаб мебошанд. тафсилоти ҳодисаи ҷиноятиро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. санаи 11 сентябр ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон соҳибкори инфиродӣ Зафар Исобоев муроҷиат мекунад, ки меҳмонхонае ба ӯ тааллуқ дошта, ки муваққатан фаъолият намекунад, бо номи Сомониён воқеъ дар кӯчаи Ҳувайдуллоеви шаҳри Бӯстон аз ҷониби шахсони номаълум талаву тороҷ гарида, ашёҳо шикаста, курнӯшҳоям карда шуданд. дар рафти баррасии муроҷиат нозирони минтахавии милитсия содиркунандагони бетартибиҳои зарароварро муайян намуданд, ки ду навраси 15 ва 13 сола, ки дар наздикӣ бо меҳмонхона истиқомат мекунанд, мебошанд. меҳмонхона ҳадафи вайронкорӣ ва майдони дилхушии наврасон қарор гирифта, аз ҷониби онҳо 12 адад оинаи нилгуни плазмавӣ, 3 адад тюнер, 1 адад обгаркунаки барқӣ, хотираи камераи назоратӣ ва дигар ашёҳои маишӣ шикаста, курнӯшҳоям карда шуданд. аз ин каҷрафторӣ соҳибмулк 80 000 зарари молӣ бардошт. ҳамин иншооти ман аз 21 ҳуҷра иборат аст. шахсони номаълум дар омадаанд телевизору ҳамаша шикастиянд, дивани хоб, обгаркунаи барқӣ, ҳама чизро, диван, ҳама чизро шикастиянд. ду се моҳи инҷа ҳеҷ кас набуд, фарёд чӣ қатъ кардем. ноболиғони каҷрафтор ҳаракатҳои вайронкории худро дар телефони ҳамроҳ сабт карданд ва ҳар кадоме бо тарзу усули хос ашёҳои меҳмонхонаро қасдан несту нобуд сохтааст. саволи матраҳ ин аст, ки чаро дар замири наврасон ҷои хислатҳои ободкорӣ, ташаббуси вайронкорӣ ҷой гирифтааст. омили аслӣ аз тарбия ва назорати волидайн дур мондани ин ду наврас гуфта мешавад, ки ҳар ду хонандаи мактаб мебошанд. Мне пишут, нет сигнала. Героин сила. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ қасдан несту нобуд ё вайрон кардани молу мулк парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст, ки ояндаи ҳар ду наврасро доғдор хоҳад кард.